ҳар як нафар орзу дорад ки соҳиби хонаи хусусии худ бошаду хонааш аз ҳар ҷиҳат зебову замонавӣ. шумо мехоҳед ки хонаи худро дар дигар тарҳ ва дизайни муосир бинед. пас пайгири барномаи хонаи ман бошед. салом арз мекунем тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. нахустин нашри барномаи хонаи ман аст манзуратон. дар нахуст нашри барнома тасмим гирифтем ки атрофи хонае ки масоҳати он 170 метри мураббаъ аст бо хурдтарин ҷузъиёташ ба шумо шарҳ диҳем. пас бо мо бошед. дизайни муосири хона як қатор ҷузъҳои асосӣ аз ҷумлаи интихоби услуб, ранг, маводи ороишии замонавӣ, мебел, унсурҳои ороишӣ, системаҳои равшандиҳию гармидиҳӣ ва ғайраҳоро дар бар мегирад. ҳангоми ороиши дохили хона истифодаи бурдани рангҳое ки ба соҳибхона писанд мебошанд хеле зарур аст, зеро рангҳо ҳуҷраҳоро бароҳат мекунанд. гузоштани мебел метавонад ки ба тарҳи хона тағйирот ворид кунад. дар айни замон мебелҳои бисёрфунксионалӣ ва қатшаванда ба кор бурда мешаванд. истифодаи таҷрибаи мутахассисон яъне дизайнерон дар ороиш ва дизайни хона ҳатмӣ мебошад. ёдовар мешавем ки дар масоҳати 170 метри мураббаъ 5 ҳуҷраи асосӣ, меҳмонхона, 2 хонаи муқаррарӣ, 2 хона барои хоб ва инчунин дигар нуқтаҳои ёрирасон ба монанди нуқтаи кашида мондани либосҳо ё ба истилоҳ гардероб, ошхона ва нуқтаи санитарӣ ё ин ки ҳаммом ҷойгир шудаанд. акнун пайи шарҳи чӣ гуна ҷойгир шудани ҳуҷраҳо, интихоби ранг ва равшанӣ ва дигар ҷузъиёти хурдтарин мешавем. аслан мардуми тоҷик меҳмондӯсту меҳмоннавоз мебошанд ва ҳар як нафар вобаста ба имконияташон барои меҳмонон ҳуҷраи алоҳида доранд. ана ин ҷо меҳмонхона. чӣ гуне ки мебинем меҳмонхонаи мазкур хеле зебову замонавӣ ва кушоду барҳаво мебошад ки он тақрибан дар масоҳати 50 метри мураббаъ ҷой ишғол намудааст. меҳмонхона аз ду тиреза ва дари дуқабатаи шишагин ки он намоён аст иборат мебошад.
барои бароҳат нишастану тамошо кардани телевизор мебел бо миз гузошта шудааст. шифти хона бошад бо усули кашидашуда ороиш дода шудааст. мебинем дар ин ҷо бештар ранги сафед ва равшан ба кор бурда шудааст. барои шарҳу тафсилоти бештари меҳмонхонаи мазкур ва ҳамчунин ҳуҷраҳои хонаи мазкур имрӯз ҳамроҳии мо қарор доранд мутахассиси ҷавон дизайнер Исоев Шодмон. хуб, нахуст назари шумо ба корҳои ороишии меҳмонхонаи мазкур хуб бо кадом услуб яъне таҳрбандӣ шудааст ва назари шумо ба ҷиҳозотонидани таҷҳизотҳои мазкур чӣ гуна аст? таъмири ин меҳмонхона ба сатҳи олӣ ба охир расонда шудааст дар стили хай-тек. чихел мебинем мо дар ин ҷо зардевурҳо истифода бурдем. рангҳои ин хона ҳама масалан холии дигар ашёҳо ҳама бо ҳамдигар мувофиқанд ва чихел мебинед шифти хона ба як дизайни муосир таъмир карда шудааст. дар меҳмонхона рангҳои чихел мегӯянд гарм бояд истифода бурда шавад то ки вақте ки меҳмон медарояд масалан дилаш кушода як ҳаловати хуб барад. оё дар замони имрӯз истифодаи зардеворӣ масалан дар танаи девор оё ин қобили таваҷҷӯҳ аст ё не? рости гап ҳозир мо дар проектҳои худ зардевору зиёд истифода намебарем. бисёртар ранг истифода мебарем барои деворҳо аз сабабе ки баъзан муштариён кӯдакҳои хурд доранд ва метавонанд ки кӯдакҳо он деворҳоро хароб кунанд. аз ҳамин сабаб бисёр нафарон зардеворро истифода мебаранд то ки ягон чиркинӣ ҳам шуд онҳоро шуста тоза карда шавад. дар бораи баъзан таҷҳизоте ки дар ин хона ҷойгир шудаанд шаҳр диҳед, оё ҳамин телевизоре ки чихеле ки ҳаҷман калон менамояд оё барои ҳамин меҳмонхона мувофиқ аст ё не? ба фикри ман камтар ҳаҷм майда мешуд, хубтар мешуд. равшанокӣ яке аз ҷузъҳои асосии хона ба ҳисоб меравад. равшании асосии хонаро қандил ва чароғҳои овезон таъмин мекунанд. инчунин барои равшании хона пардаҳои сафед қодини ба зардевор ҳамранг мусоидат мекунанд. дар сурати мувофиқ намудани ранг ва таҷҳизоти зарурӣ ҳусни хона нохуб ба назар мерасад. аз меҳмонхона гуфтем, чӣ гуна дидем? Хеле зебову замонавӣ буд. Акнун меравем паи шарҳи дигар ҳуҷра, яъне ошхона. хӯрдани хӯрокҳои миллии тоҷикона барои ҳар як нафар хеле хушоянд аст. Зеро хӯрокҳои миллии тоҷикона хеле болаззатанд. Акнун барои омода кардани хӯрокҳои болаззати тоҷикӣ бояд ҷое бошад ки дар он ҷо модарони мо пайи омода кардани хӯрокҳо бошанд. яъне ин ҷо ошхона. ошхоне ки айни ҳол рӯйнавор аст, мебинем бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гаштааст. ба андешаи дизайнер гарчанде дар ошхона ҳамаи ашёи даркории рӯзгор вуҷуд дорад, вале тарҳбандии онҳо бояд аз рӯи талабот сурат гирад. масалан яхдон дар ин ҷо дар ҷои алоҳида гузошта шудааст. бояд он тибқи талабот дар дохили мебел гузошта мешуд. рангҳо ва равшанӣ хуб интихоб шудааст, вале истифодаи зардеворӣ дар ошхона чандон зарурат надорад. хуб мешуд ки ошхона тавассути расмҳо ороиш дода мешуд.
ҳуҷрае ки барои истироҳату фароғат яъне дамгирӣ пешниҳод шудааст, ин албатта ҳуҷраи хоб мебошад. бо тамоми шароити мавҷуда бунёд кардани ҳуҷраи хоб ин имкон медиҳад ки ҳар нафар осуда хоб кунаду истироҳат намояд. дар масоҳати муайянгардидаи хонаи мазкур ду ҳуҷраи махсус барои хоб кардан вуҷуд дорад ки онҳо бо шароитҳои махсус муҳайё гаштаанд. аз ҷумла ҳар хонаи хоб дорои ҳаммом яъне нуқтаи шустушӯӣ мебошад. барои яъне дар фазои ором будани хонаи хоб дизайнерон бояд чиҳоро ба назар гиранд ки психологияи шахс, рӯҳу равони шахс яъне дар муҳити орому осуда қарор дошта бошад. дар ҳуҷраи хоб бояд ки рангҳои гарм истифода бурда шавад ва светҳо бо рангҳои гарм бояд истифода бурда шавад, то ки вақте ки одам аз кор монда ба хона мебиёяд бояд ки худро ором кунад. дар хонаи хоб муҳим аст ки тахти хоб, мизи корӣ, мизи ороишӣ, ҷевон барои либосмонӣ, чихеле ки мо дар ин ҷо намебинем, ва ҷевончаҳо бояд ки вуҷуд дошта бошад. бале. соҳибхона метавонад вобаста ба хоҳиши худ мебел ва мизи ороиширо интихоб ва ҷойгир намояд. гузаронидани системаи обу гармидиҳӣ дар хонаҳои истиқоматӣ мувофиқи мақсад аст, чӣ тавре ки аён аст батареяҳои гармидиҳӣ низ бо услуби хуб насб гардидаанд. дар биноҳои пештара кондитсионерҳо дар намои бино насб мешуданд ки он ҳусни иншоотро коҳиш медод. ҳоло дар ин самт тағйирот ворид шудааст ки барои кондитсионерҳо дар дохили бино ҷои алоҳида ҷудо гардидааст. оилаҳои тоҷик хеле хуб аст ки серфарзанданд. албатта ҷудо кардани хонаи махсус барои кӯдакон яке аз талаботи асосӣ аст. тибқи нақша ин ҳуҷра барои кӯдакон пешбинӣ шудааст ва дар оянда метавон соҳибхона катҳои махсусро барои кӯдакон дар ин ҷо ҷойгир намояд ва чӣ гуне ки мебинем ҳуҷраи мазкур тавассути рангҳои дилкушод ва инчунин рангҳои равшан истифода бурда шудааст ва равшании хона хуб ба назар мерасад ва фазои дохилии хона хеле бароҳат аст. ашё ва анҷоми рӯзгори мо хеле зиёданд.
либосхона ё ба истилоҳ гардероб имкон фароҳам меорад ки дигар хонаҳо тоза ва озода нигоҳ дошта шаванд, яъне либосу дигар молҳо дар ин нуқта нигоҳ дошта мешаванд. нишастан дар замину сари дастурхон ва суҳбат бо аҳли оила барои ҳар як хонаводаи мардуми тоҷик басо хушоянд аст. чӣ гуне ки мебинем мувофиқи хоҳиш ва майли соҳибхона ин ҳуҷра махсус барои нишастан дар замину тановул кардани хӯрокҳо муҳайё гардидааст. чӣ қадаре ки хона бо ҳузуру ҳаловат бошад, кафолати осудагии шумо ҳамон қадар зиёд аст. тамошобинони азиз, муҳимтарин усулҳои таҳризии дохили хона дар барномаҳои ояндаи хонаи ман манзуратон хоҳад шуд. саодатманду пирӯз бошед.